Дуруд шунавандагони азиз, шаҳри ҷамъбастаи хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед. Имрӯз ҷумъа 20 марти 2020 сол аст. Дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид гуфтааст, ки ҷаҳон бо душмани умумӣ сирояти коронавирус рӯбарӯ аст. Бори аввал ин иқтибосро дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид дар формати видеоконференс бо хабарнигорон иброз доштааст. Дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид аз раҳбарони кишварҳои ҷаҳон даъват кардааст, ки вокуниши фаврӣ ва ҳамоҳангшударо ба буҳрони ҷаҳонӣ, ки аз коронавирус ба вуҷуд омадааст, пешниҳод кунанд. Инчунин дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид се вазифаи афзалиятнок: рафъи хатарро ба саломатии инсон, дастгирии иҷтимоӣ ва барқарорсозии иқтисодиётро дар кишварҳои ҷаҳон муҳим шуморидааст. Хароҷоти соҳаи тиб дар ҳама кишварҳои ҷаҳон бояд фавран афзоиш дода шавад, то эҳтиёҷоти мавҷуда барои санҷишҳои иловагӣ, бунёди иншооти тиббӣ, дастгирии кормандони тиб ва инчунин таъмини расонидани ҳама чизҳои зарурӣ ҷиҳати табобати беморон қонеъ карда шавад. Ба гуфтаи Антонио Гутерреш, таназзули иқтисодӣ, ки аз пандемия ба вуҷуд омадааст, метавонад ба кишварҳои дар ҳоли рушд, занон ва кӯдакон бештар таъсир расонад. Дар саросари ҷаҳон мо бояд ӯҳдадории худро ба кишварҳое, ки аз ҷиҳати молиявӣ ночоранд, ҳаматарафа ва саривақтӣ бе ягон шарту шароит нишон диҳем. Дар ин маврид Сандуқи байналмилалии асъор, Бонки ҷаҳонӣ ва институтҳои байналмилалии молиявӣ нақши калидӣ доранд, таъкид доштааст дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерреш. Сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ситоди зидди эпидемияи ҷумҳуриявӣ бар мубориза бо коронавирусро сарварӣ мекунад. Дар ин бора Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар хабар медиҳад. Инчунин дар Тоҷикистон ҳайати гурӯҳи корӣ тасдиқ карда шудааст, ки ба он роҳбарони тамоми вазорату идораҳои кишвар, котиби Шӯрои амният, прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони воҳидҳои дахлдор, инчунин роҳбарони ширкати Барқи Тоҷик, Тоҷик Матлубот, Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва дигарон шомил гардиданд. Дар навбати худ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои комиссия супориш додааст, ки нақшаи чорабиниҳоро оид ба пурзур намудани чорабиниҳои зидди эпидемикӣ оид ба пешгирии воридот ва паҳншавии коронавирус ба Тоҷикистон таҳия ва тасдиқ кунанд. Инчунин вазорату идораҳои кишвар бояд ситоди байниидоравии зидди эпидемия ва ситоди маҳаллии амалиётро барои тақвияти чораҳои санитариву пешгирикунанда дар мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати мубориза бо коронавирус таъсис диҳанд. Ёдовар мешавем, ки бо назардошти суръати паҳншавии коронавирус дар ҷаҳон, чанде қабл Созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ вазъияти ба амал омадаро аз коронавирус пандемия эълон карда буд. Дар саросари ҷаҳон дар 176 кишвар паҳншавии коронавирус ба қайд гирифта шудааст, ки дар маҷмӯъ дар ҷаҳон тақрибан 220 ҳазор нафар аз ин эпидемия сироят ёфтаанд. Ин вирус инчунин тавонистааст ба кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла ба Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон ворид гардад. Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар як муроҷиатномаи хеш дар сомонаи расмиаш тартиби ба қайдгузарӣ, гирифтани патент ва дароз кардани муҳлати раводиду варақаи қайди иқомати маҳалро барои хориҷиён дар шароити буҳронӣ шарҳ додааст. Тибқи ин муроҷиатномаи Вазорати умури дохилияи Русия бо мақсади таъмини ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва инчунин бо назардошти вазъи паҳншавии коронавирус, шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд будубоши муваққатии худро дар Русия тамдид кунанд. Барои ин муҳоҷиронро танҳо зарур аст, ки ба наздиктарин шӯъбаи полиси Вазорати корҳои дохилии Русия дар ҷои зисти воқеии худ рафта ариза нависанд. Муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд барои гирифтани патент ё дароз кардани муҳлати он бидуни хориҷ гаштан аз Русия ба мақомот муроҷиат кунанд ва бе татбиқи ҷавобгарии маъмурӣ барои риоя нашудани муҳлати пешниҳоди дархостҳо соҳиби патент карданд. Аризаҳо барои гирифтани иҷозатнома барои ҷалб ва истифодаи меҳнати коргарони хориҷӣ ва иҷозатномаи кор барои шаҳрвандони хориҷие, ки дар Русия зиндагӣ мекунанд, барқарор карда мешавад. Пас аз ба охир расидани муҳлати иҷозатномаи истиқомати муваққатӣ ва санади истиқомати доимӣ, муҳлати будубоши соҳибони ин ҳуҷҷатҳо низ тамдид карда мешавад. Ғайр аз ин, ба шаҳрвандони хориҷӣ иҷозат дода мешавад, ки муҳлати будубоши муваққатии худро дар Русия дароз кунанд. Муҳлати раводиди шаҳрвандони хориҷие, ки ба анҷом мерасад, новобаста аз ҳадафи сафарашон низ тамдид карда хоҳад шуд. Русия, ки макони кору зиндагии садҳо ҳазор муҳоҷирон, хусусан зодагони Осиёи Миёна мебошад, дар пайи бад шудани вазъи иқтисодиаш бино ба паст шудани нархи нафт дар биржаи ҷаҳонӣ ва ҳамчунин паҳншавии коронавирусу баста шудани марзҳояш ин тасмимро рӯи даст гирифтааст. Хотиррасон мекунем, ки бо қарори ҳукумати Федератсияи Русия вуруди ҳамаи шаҳрвандони хориҷӣ ба ҳудуди марзию маъмурии Федератсияи Русия аз 18 март то 1 майи соли равон дар пайи шадид кардани чораҳои пешгирикунанда аз паҳншавии коронавирус манъ карда шуда, танҳо ба кормандони корпусҳои дипломатӣ, ҳайатҳои расмии кишварҳои хориҷ, сарнишинони тайёра ва киштиҳо, ронандагони боркаши байналмилалӣ ва нафароне, ки Русияро ҳамчун масири транзитӣ интихоб кардаанд, истисно карда мешавад. Идомаи хабарҳоро мустақиман мешунавед. Корхонаи металлургияи Тоҷикистону Чин 112 нафар кормандони дорои малакаи хуби ташкилӣ ва коммуникатсионӣ ниёз дорад. Ин эълон дар сомонаи расмии Вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон нашр гардидааст. Ба корхонаи муштараки металлургияи Тоҷикистону Чин коргарон дар бахши лабораторияҳо барои коркарди ашёи хом, ронандагон, устоҳо, муҳандисони гидротехникӣ, компрессорҳо, коргарони системаи оксиген ва даҳҳо тани дигар лозим гардиданд. Музди моҳонаи кормандон аз 800 то 3000 сомонӣ гуфта мешавад. Корхонаи металлургияи Тоҷикистону Чин дар ноҳияи Мастчои вилояти Суғд аз ҷониби ширкати чинии Тибет Эверест ба маблағи умумии 3 миллион доллар сохта шудааст. Дар корхона металлҳои нодир ва ранга, ки аз ҷониби ширкати истихроҷи маъдан истихроҷ ва коркард хоҳанд шуд. Ба таври расмӣ дақиқ нест, ки чаро яку якбора ба корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин чунин норасоии зиёди кормандон сурат гирифтааст. Аммо таҳлилгарон тахмин мезананд, ки бо вуҷуди маҳдудсозии чораҳои вуруд ба Тоҷикистон ҷиҳати пешгирии коронавирус, шояд ки мутахассисони чинӣ пушти марзҳои баста монданд ва имрӯз маъмурияти корхона рӯ ба мутахассисони маҳаллӣ овардаанд. Масъулони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Ӯзбекистон шумораи умумии беморони гирифторӣ ба коронавирусро дар ин кишвари Осиёи Миёна 33 нафар арзёбӣ мекунанд. Қаблан Нурмат Отабеков, сардухтури саридораи санитарии Ӯзбекистон, дар паёми видеоӣ гуфта буд, ки дар як рӯзи охир дар Ӯзбекистон ҳодисаҳои нави коронавирус умуман ба қайд гирифта нашудааст. Бо сабаби сар задани коронавирус дар Ӯзбекистон парвозҳо ба кишварҳои дигар мутаваққиф шуданд ва ин маҳдудиятҳо то 3 апрели соли равон амал мекунанд. Ҳукумати Ӯзбекистон аз 16 март маҳдудиятҳои парвозро ҷорӣ кард ва айни замон парвозҳои чартерӣ барои баргардонидани шаҳрвандони Ӯзбекистон аз дигар кишварҳо ҷорӣ карда шудааст. Нафарони баргардонида шуда, ки аз якчанд кишварҳои аврупоӣ давоми 2 ҳафта ба Ӯзбекистон ворид мегарданд, таҳти карантин қарор мегиранд. Дар ҳоли ҳозир беш аз 23 ҳазор нафар дар беморхонаҳои сироятии Ӯзбекистон таҳти карантин қарор доранд. Мақомоти Афғонистон мегӯянд, ки 24 афсари амниятӣ дар як ҳамла ба пойгоҳи низомӣ дар вилояти шимолии Зобул кушта шуданд. Ин яке аз ҳамлаҳои хунинтарин пас аз имзои созишномаи сулҳи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва гурӯҳи радикалии Толибон дар Афғонистон аст. Сардори полиси вилояти Зобул Отаҷон Акбаян гуфтааст, ки ҳангоми ҳамлаи имрӯза 14 сарбоз ва 10 полис кушта шуданд. Ба гуфтаи Отаҷон Акбаян, 4 нафари дигар бедарак шуданд. Ҳамлагарон ба Толибон робита доштанд, таъкид доштааст сардори полиси вилояти Зобули Ҷумҳурии Исломии Афғонистон. Тибқи хабаргузориҳои Афғонистон, гурӯҳи радикалии Толибон то ҳол дар бораи ин ҳамла изҳори назар накардаанд. Ин ҳодиса як рӯз пас аз он рух дод, ки вазири мудофиаи Афғонистон Асадуллоҳ Холид гуфт, ки Толибон бояд шартҳои созишномаро риоя кунанд ва дар мубориза бо паҳншавии коронавирус ба Афғонистон кӯмак расонанд. Рӯзи 20 март Бонки Миллии Тоҷикистон қурби асъори миллии сомониро дар баробари доллари амрикоӣ 5% коҳиш дод ва ҳоло қурби расмии 100 доллар 1020 сомониро ташкил медиҳад. То кунун 100 доллари амрикоӣ 970 сомонӣ арзиш дошт. Пасшавии қурби расмии сомонӣ ба он далел рабт дорад, ки бонкҳои тиҷоратӣ чанд рӯз боз аз фурӯши доллар ба шахсони ниёзманд дар Тоҷикистон даст мекашанд. Дар ин бора Радиои Озодӣ хабар дода буд. Бонки Миллии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки аз аввали сол то 19 март қурби сомонӣ нисбат ба доллар 0,6% афзоиш ёфтааст. Дар Тоҷикистон фаъолияти нуқтаҳои мустақили мубодилаи асъор манъ аст. Фурӯш ва хариди асъори хориҷӣ аз ҷониби шахсони воқеӣ берун аз бонкҳои расмӣ манъ буда, ҷавобгарии ҷиноятиро дар пай дорад. Дар баробари сомонӣ рубли русӣ низ дар нисбати асъори хориҷӣ, хусусан доллар ва евро, пас фаромадааст. Коҳиши рубл нисбат ба доллар дар пайи коҳиш ёфтани нархи нафт, сарчашмаи асосии даромади Русия аст. Арзиши як баррел нафти Брент рӯзи 19 март дар биржаи ҷаҳонӣ то 28 доллар поин рафт. Зиёда аз 80% асъори хориҷии Тоҷикистон бо рубли русӣ ворид карда мешавад. Арзиши рубли Беларус 15,8%, тангаи қазоқӣ 14,8%, лираи туркӣ 8,6% ва соми қирғизӣ 4,7% нисбат ба доллар коҳиш ёфтаанд. Шунавандагони азиз, нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир шунидед. Саломат бошед.